салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. парлумон созишнома миёни тоҷикистону россия дар мавриди ташкили низоми муттаҳидаи дифоъи зидди ҳавоиро ба тасвиб расонид хабар медиҳанд аз вазорати мудофиаи мамлакат. ҷузъиёти ин созишномаро барои вакилон вазири дифоъ Шералӣ Мирзо шарҳ дода гуфт, татбиқи он имкон медиҳад қувва ва воситаҳои мудофиаи зидди ҳавои россия дар таъмини амнияти ҳарими тоҷикистон иштирок намоянд. вазир қабули созишномаро ба болоравии таҳдиду хатарҳои минтақавӣ ва ба миён омадани шаклҳои нави пешбурди амалҳои ҷангӣ аз ҷумла истифодаи васеъи ҳавопаймоҳои бесарнишин аз ҷониби гурӯҳҳои террористӣ маънӣ дод намуд. ҳамоҳангсозии амалҳои муштараки ҷузъатомҳои низомӣ минтақавӣ дифоъи зидди ҳавои россия ва тоҷикистонро сарфармондеҳии нерӯҳои ҳавои кайҳонии россия амалӣ месозад. бонки осиёгии рушд барои тақвият бахшидани ҳавзаи дарёи панҷ ба тағйирёбии иқлим ҷудо кардани маблағи грантиро дар ҳаҷми $1,300,000 ҳамчун кӯмаки техникӣ тасдиқ кард. лоиҳа арзёбии хатари иқлим ва харитаҳои осебпазирро анҷом медиҳад ва ҳукуматро дар таҳияи лоиҳаҳои сармоягузории мутобиқшавӣ ба раванди тағйирёбии иқлим дар соҳаи кишоварзӣ, захираҳои табиӣ ва рушди деҳот дастгирӣ мекунад. бонк аз соли 2007 дар ҳавзаи дарёи панҷ фаъол аст ва барои баланд бардоштани устувории инфраструктураи обёрӣ ва обтаъминкунӣ ба тағйирёбии иқлим мусоидат намудааст. ҳамчунин бонки осиёгии рушд ба агентии обу ҳавошиносии кишвар дар пешгӯии дақиқ ва муосири офатҳои табиӣ кӯмак кардааст. ба ҳолати 1 октябри соли ҷорӣ ҳаҷми умумии қарзи берунаи тоҷикистон $3,262 миллион ташкил медиҳад, хабар медиҳад вазорати молияи мамлакат. дар оғози соли ҷорӣ ҳаҷми ин қарз ба миқдори $18,400,000 зиёд шудааст. дар сохтори қарзи беруна 96.4% ба қарзи бевоситаи давлатӣ рост меояд ки иҷрои хизматрасониҳои ҳукуматро таъин мекунад. инҷо сари қарзҳое сухан меравад ки барои амалисозии лоиҳаҳои давлатии сармоягузорӣ ҷалб шуданд. қарзи бонки миллии тоҷикистон дар назди хазинаи байналмилалии асъор, чин ва бонки исломии рушд то $8,900,000 кам шудааст. дар ҳамин ҳол ҳаҷми дигар қарзҳо бо кафолати давлатӣ то $111.4 миллион зиёд шудааст. таносуби қарзи хориҷии тоҷикистон ба маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар 38.2%-ро ташкил медиҳад. размоишҳои созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ барои эътидоли вазъ дар минтақаҳои сарҳаддии осиёи марказӣ ба хусус минтақаи тоҷикистону афғонистон мусоидат карданд. изҳор дошт Валерий Семериков, ноиби дабири кулли созмон дар суҳбат бо Спутник. ба гуфтаи ӯ, тамринҳо нишон доданд ки кишварҳои узви ин созмон дар сурати таҷдиди авзод дар минтақа метавонанд ба таври қатъӣ ва ҳамоҳангӣ амал карда бошанд. ташкилу баргузории чунин машқҳои низомӣ дар қаламрави тоҷикистон дар оғози соли нав низ дар назар дошта шудааст. соҳибкорони тоҷикистон дар ҳамдастӣ бо шарикони ӯзбеки худ дар як замин заъфарон ки яке аз гаронтарин адвияҷот мебошад киш карда аз он аллакай ҳосили аввал ҳам гирифтанд. пештар муассис ва мудири кулли ширкати аваз инжиниринг Азим Ҳакимов ба Азия Плюс хабар дод ки замини киштии асосӣ бо масоҳати 50 гектар дар қаламрави Ӯзбекистон вилояти Ҷиззах воқеъ мебошад. дар тоҷикистон саракҳои заъфаронро ба таври озмоиш дар Панҷакент ва ноҳияи Рӯдакӣ шинонидан, гуфт ӯ. заъфарон яке аз гаронтарин хӯришҳо мебошад ки нархи 1 килограмми он то $6,000 арзёбӣ карда мешавад. соҳибкор мегӯяд замини киштро то ба 1000 гектар расониданист ва аллакай дар Амрико, Малайзия, Арабистони Саудӣ ва кишварҳои Аврупо бозори фурӯш пайдо кардааст. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳама рӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.